ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Auto TV. ирӯз 4 январи соли 2023 ирӯза навор беҳати ба зур шуде бачако по-братски фақат лайкотона бизанен, дар канал подписатсия кунен. илтимосаи ҳаматон ҳамин наворда лайк бизанен. бачаҳо хоҳиш кардам ба як умеди орзу хонаву мошин рӯй кардагиам мега савдо карда битен хоҳиш кардам. агар ки намехоҳед ҳамин якта лайка бизанен, навор автоматик паҳн мешавад широи нав. барои реклама кардан хона мошино боша рӯшин рекламаш мекунем. качесвара баланд кунен, навора нагзаронен, полни тамошо кунен. беҳтарин хонаву мошино ҳастанд бачаҳо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F. бисёриҳо хоҳиш карданд ки ҳамин вақте ки ҳамин бачакое ки мақсад хона мошин рӯӣ мекунанд бигӯен ки видеош кунанд. ана ҳамин хеле мо хоҳиш кардем видео кардан. нигоҳ кунем бачаҳо. дар шаҳри Истаравшан солша меган 1993 35000 сум нарх. рақамҳои имо WhatsApp 918 занг занен. аз номи канали Auto TV ё ин ки Saudo TV занг занен. худо хоҳад арзонтон мекуна бачако. авиё мотори 1.6 коробкаш механика, бензини газ кор мекуна, краскаш мокри асфальт. худотон дидистен. балоно 80%, хадавои 100%, ҳуҷҷати димоҳа дора, состояние мошин созай. пусидагӣ, задагӣ надора бардир азиз. муомилаи созам хулоса ҳамроҳи шумо мекунанд. савдо дар назди мошин алиш намешавад. мошин дар шаҳри Истаравшан. касоне ки мехарен ҳамо одамо занг занен, бо муомилаи хубам дора. агар дар шумо ҳамин хел мошино боша, хонаҳо боша, роиш кунен бачаҳо, канали мо ҳаррӯза 70-80% хона мошино савдо мешавад. ду канал дар реклама мекунем, савдотон мекунем бачаҳо. мегзарем ба дуюм портери фурӯшӣ. Hyundai Porter D. Hyundai Porter D бачако. дар ноҳияи Ёвон қарор дора. солша 1997 гуфтанд. 110000 нархаш. нави зур пачка тозаакай. мотор коробка механика. дизел сӯзишуриш. краскаш сафед худотон дидисен. балоно 80%. ҳуҷҷатош то июли соли 2024 ҳастанд. як 6-7 моҳ ҳуҷҷат дора бачако. хадавои 100%. состояние мошин созай. занг занен, маслиҳат мекунем, муомилаи соз мекунем. савдо дар назди мошин алиш намешавад. сум дар кор бо нархи 110000 мефурӯшем меган. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бардор азиз. краскаша бинен чӣ хел хушрӯакай. номероша ҷога кардан ки надизан. солиш 1995. нархша мега 35000 сомонӣ. WhatsApp дорад. 908 рақамош WhatsApp. задагӣ пусидагӣ надорад гуфтан. чашкаҳошам созай. балонош 70%. бо муомилаи хубам мекунем. ҳамроҳи ҳамон нафарое ки мақсад мошинхари ҳақиқӣ ҳастанд. конкретни занг занен, мошинхар бошен, мо ҳам мардакем, арзонтон мекунем меган. 70% балоно, чашкаҳо соз, краска тоза, мошин камрасходи хушрӯ. солиш 95. ака солша кӯҳна набинен бачаҳо, не ки мошин просто состояние мошин созай мефурӯшемша меган. 35 бо муомилаи созам дора. агар навори мо шумо да маъқул боша, Auto TV ба пеш бинависен, лайкотона бизанен. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B бардор азиз. дар шаҳри Кӯлоб. нархаш 30000 сомон. гази бензин кор мекуна, коробкаш механика, мотор 1.6, рақамо WhatsApp доранд. хадавои нав каги меган, ҳамаш созай. гази бензин мерези ҳай мекунӣ, тамом. срочно бояд личения гирем меган, барои ҳамин фурӯхтестем. 1-2 моҳай мега дар болои ҷога хобем. ай ҳаматон хоҳиш дар ҳаққи бачаак дуо кунен, иншоалло соз мешавад. нархша 30000 гуфтанд сомонӣ. бо муомилаи созам дора. ҳамин харидорои аниқ боша занг зана муомила мекунем. документош тамом шудагай. краскаш сирх. ин ҳамиқа маълумот бачако оиди мошин. касоне ки боз мехарен, агар шумо ҳамин харидори қызиқ бошен, занг зада аз номи канали Saudo TV, Auto TV мо ду канал дорем бардор азиз. занг занен бо маслиҳати хубам мекунанд. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ.
ваз 2110 бирдир азиз. дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. солиш 2000-ум, нархиш 9500 сомонӣ. рақамҳои ватсап 38 мотор 1.6 инжектор гази бензин 1 сола ҳуҷҷат балоно 50%. муомилаи созам дора, нафарое ки харидори аниқ бошен. 9500 сум нархи ҳамин мошин бачако. дӯстони азиз, канали аслие ки мо дар YouTube канал дорем, мақсад видеонавор мекунем. ин канал номаш Савдо ТВ ай. қариб 16000 подписчик дорем. силкаш дар ҳамо комментария закрепит кардагай. отдельни хона, як навор полни хона, участка замин, квартираҳо, хонаҳои заминӣ дорем. боз отдельни як навор, мақсад як рӯз пас дар бораи мошино, наворои гизала дорем. каси да мақулай силкара дар омада тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz S-Class. ростӣ бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кам Mercedes-ҳоро ҳам навор кунем. ҳастанд нафарое ки Mercedes харанд, моро тамошо мекунанд. мо онҳоро бояд ноумед накунем. чаро инак солиш 2002 50000 сум. ду рақам дорад 556 WhatsApp ёки 974 дастӣ. бо арзон ҳам мешавад. коробкаш автоматика, бензини холӣ, газ дизел задагӣ нест. абё мотор 5.5, хадавои 98%. маълумоти бештар меган тавассути рақамҳои дар рӯи экран буда. дута рақам занг зада маслиҳат кунед. ростӣ бисёре бачаҳо ҳастанд ки ҳамин наворои моро мекуванд, намеёманд. ҳамин хеле хона мошино дар кор шунай. метавонед акоҳотона, додаротона, ҳамсоятона роӣ кунед, амира падилит кунед, онҳо ҳам соҳиби ҳамин хеле хона мошино мешаванд. мегзарем ба ҳафтум эълон. амия пашка мега апамон мошин хонахарай. ассалому алайкум мардуми хонафурӯш гуфтанд. рақамҳои WhatsApp ма занг занен. ма мега хона мехарам, ай тарафҳои корвон боша, 4 сотиха заминам боша мешавад. 4 сотих замин дошта боша мақсадам васати хона, ё ин ки квартира ҳам бошад. духонага дар ҳамо пеши тарафҳои ҳами корвон боша, мо мехарем. апашка 3 та фарзанд дора, худаш дар Россия қарор дора. мега 10 солай кор кардесам, хеле хона мекоҳам. хонае боша, мега ма бидурам қатъи ҳамун фарзандаком зиндагӣ карда бигардам. мега 3 кӯдаки майда дора, худаш дар Россия қарор дорад. мақсад кор мекунад. касоне ки ҳам хеле хонаҳо дорен дар ҳамун территорияи корвон, мақсад 200,000 камтар зиёдам боша бачаҳо, ҳамин апашка дар WhatsApp-ша занг занед, мехара хонаи шуморо. мақсад баъд дарша оста додан мегирасумша. занг занед, маслиҳат кунед. мегзарем ба ҳаштум эълони ирӯза. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор бардор азиз. дар 10 этаж қарор дорад. дом худаш 10 этажка бардор азиз. як комната 47 метри квадратӣ. ин ҳамин занда дар 10 этаж ҳамин хона қарор дорад. нақша мега 140,000 мега. бо муомилаи созам мекунем. рақамҳои 958 WhatsApp дорад. занг зада маслиҳат кунед. дар пеши бозори Само мега дом 10 этажка қариб тамом шудагиай. хона дар 10 этаж. 2 моҳ пас метавонед ҳамин ремонтона сар кунед. просто шумо дар хонаро бачако коробка метантон. худатон кадом намуди мақсад проект či хел маъқулай худтон бо ремонт карда зиндагӣ мекунед. 140,000 дар 10 этаж шаҳри ҳисор. марамат занг зада маслиҳат кунед худтон бо оиди ҳамин хона. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. бачакое ки хоҳиш кардем хонаҳоро навор кунем аз шаҳри ноҳияи Ёвон. дар деҳаи деҳқонобод дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Даштобод. нархи ҳамин хона бачако шартномавиай. мақсад ба шартнома мефурӯшанд. занг зада маслиҳат кунед. 3 комната 5 сотих, рақамҳои 938 WhatsApp дорад. об дар ҳавлӣ, мағоза дар наздикиш, мактаб ҳаст. ҳозирашта 3 хонаш бо ремонт кардагиай. ҳамом, ҳоҷатхона, оғил дорад. ҳамаш тайёрай. мағоза, мактаб, масҷид дар наздикишай. нархи шартномавӣ. хоб омада мега худотон савдо кунед. маъқултон бошад агар ҳамин хонаро бихарен меган. мо дар сум дар корай айни ҳол мефурӯшем бо нархи
шартномавӣ гуфтам бачако. И тарафша занг задан маслиҳат кунед аз номи канали мо. Мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ бардор азиз. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода Регар нархаш 1 метри квадратӣ $330 то $350. метавонем бардора пешпардохт 20 то 40% пешпардохт кунен, баъд далши оҳиста оҳиста ипотекаи бефоиз мега аз 24 моҳ то 3 сола. аз 2 то 3 сола баъдан супорен. рақамҳои 900 WhatsApp дорад, занг задан маслиҳат. Аи нарходам арзонам доранд. И акамон 4 та объект дора бардор азиз, 4 объект дора. Як объект тамом шудагаи полни ба истифода додагиам мефурӯшанша. объекти дуюмшам, объекти дуюм дар 7-ум этаж рафтестай бардор азиз. 3-ум объектам, 4-ум объектам, хулоса инош айни ҳол вардоштестанд. касоне ки метонен амхели хонахар ҳастен, ҳамин акада занг занен, оиди ҳамин хонаҳо, оиди квартираҳо маслиҳат кунен. аз номи канали мо арзонтон мекунам. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. боз квартираҳои фурӯшӣ арзон дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция меган. дом 12 этажа, дар 9-ум этаж якта духонагаи 90 метри квадрата доранд. дар 10-ум этаж дута духонагаи 75 метри квадрата бадор азиз. нархошон 1 метри квадратӣ $240. рақамҳои 559 WhatsApp занг занен. тирезаи хонаҳо мега тарафи раҳа нигоҳ кардага бардор азиз. сохтмон айни ҳол дар 7-ум ошёна рафтестай. моҳи сентябри соли 2024 иҷозати ремонт дода мешавад. мақсад то охири соли 2024 ами хона полни ами дом супорида мешавад. мақсад метонем зиндагӣ кунем. бачако хоҳиш ҳаматон лайкотона базарем, меҳната қадр кунем. дар комент нависен аз кадом маркаи хона маъқулай. худо хоҳад мо навор мекунем. хайр бардор азиз. ами я лайка базарен.